13 апрели соли 2025 дар ҳудуди ҷумҳурӣ заминларза ба амал омад, ки дар натиҷаи он ба манзилҳои истиқоматии сокинони ноҳияҳои Рашт ва Тоҷикобод ҳисорот ворид кард. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва сокинони меҳнатқарини вилоят чун нишони ҳамбастагӣ тасмим гирифтанд, ки саҳми худро дар бартараф сохтани оқибатҳои офати табиӣ ба зарардидагони ноҳияҳои Тоҷикобод ва Рашт гузоранд. корвони кӯмакҳои сокинони вилояти Суғд иборат аз 22 мошинҳои калонҳаҷм бо 210 тонна маҳсулоти сохтмонӣ, хӯрока, сару либос ва дигар ашёи зарурии рӯзгор ба минтақаи зарардида санаи 19 апрел равон карда шуд. дар партаби сиёсати башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корвони пур аз маҳсулоти гуногуни хӯрока, сару либос, маҳсулоти сохтмонӣ ва ашёи зарурии рӯзгор санаи 20 апрел барои осебдидагони ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод ба минтақа ворид гардиданд. дар даромадгоҳи ноҳияи Рашт корвони мошинҳои пурбору аҳли ҷамоатчигии ноҳияи Рашт қабул намуда, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт вобаста ба оқибатҳои заминларза таваҷҷӯҳи назар карда, аз дастгириву ғамхориҳои сарвари давлат ба кӯмакҳои сокинони вилояти Суғд арзи миннатдорӣ карданд, ки дар рӯзҳои мушкил ҳамаи онҳо ба мардуми осебдида дасти мадади худро дароз карданд, то аҳолии зарардида худро танҳо ҳис накунад. кӯмакҳои башардӯстона расонида шуд ва мо алҳол дар ҳамин маъракаи споридани кӯмакҳо қарор дорем, ки зиёда аз 22 мошини калонҳаҷм борҳои кӯмакро аз вилояти Суғд ба ноҳияи Рашт оварданд. барои ҳамин самимона аз номи худам ва аз номи сокинони ноҳияи Рашт ба мардуми вилояти Суғд, мардуми шарафманди вилояти Суғд изҳори сипосу миннатдорӣ мекунем. ман Сайфиддинова Ғунчагул, сокини ноҳияи Рашт, миннатдории худро ба ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки дар чунин рӯзи вазне, ки ба сари шаҳрвандон ва сокинони ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод омадааст, чӣ ёриёву чӣ кӯмакҳое ки расида истодааст. ҳозир бошад кӯмаки сокинони вилояти Суғд ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод омада расидаанд, ки мо хеле миннатдор ҳастем, ки дар ин рӯзҳо дар бари мо ҳамаи ноҳия, шаҳру вилоятҳо бо ҳамроҳии мо ҳастанд ва бо мо кӯмаки худро расонида истодаанд. мо ҳамагон имрӯз шоҳид ҳастем, ки аз вилояти Суғд ба сокинони зарардидаи ҷамоати Ҳиҷборак ва Аскалон як кӯмаки башардӯстона вориди ноҳияи мо гаштанд. мо имрӯз сокинони ноҳияи Рашт худро танҳо намегузорем, чунки як сарвари оқилу доно, як раъятпарваре дорем, ки моро дар ҳамин рӯзҳо танҳо нагузоштанд. мо имрӯз ба ҳамаи кӯмакҳои дастгириве, ки аз тарафи сокинон ва аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо ворид мегардад, мо сокинон миннатдоргии худро ба ҳамаи онҳо, махсусан ба ҷаноби олӣ ва роҳбари вилояти Суғд баён мекунем. мақсад аз ин иқдому кӯмакҳоро масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар мулоқот бо аҳолии зарардидаи ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод дастгирии моддӣ ва маънавии сокинони зарардида дар партави дастур ва супоришҳои башардӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ намуданд, ки дар бартараф намудани оқибатҳои заминларза саҳми худро гузоранд. ман ҷонозода Муҳаммади Исои Юнус, истиқоматкунандаи ноҳияи Рашт, миннатдории бепоёни мардуми ноҳияи Раштро аввало ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам ва баъдан барои ёрии кӯмаки мардуми вилояти Суғд миннатдории бепоёни
ҳамаи мардуми ноҳияи раштро мерасонам ки дар ин лаҳзаҳои душвор, дар ин лаҳзаҳои барои мардуми рашт як ҳолатҳои офияти табиӣ рӯз дода дарҳол дасти кӯмак дароз кардан. ин аст дӯстӣ, ин аст бародарӣ, ин аст ваҳдат, ин аст истиқлолияти томи давлати ҷумҳурии Тоҷикистон. Наима Тукнисо, сокини ноҳияи Рашт. Ман миннатдории худро ба муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам ки дар чунин рӯзҳои сахту вазмин моро кӯмаки худшона сари вақт расондан ва ҳоло миннатдории худро ба мардуми вилояти Суғд мерасонам ки ҳамаи чизоро ба мо дастрас карданд. Ман миннатдории худро ба тамоми сокинони вилояти Суғд мерасонам. ёдовар мешавем ки пас аз рух додани офати табиӣ бо ибтикори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чораҳои фаврӣ ҷиҳати расонидани ёрӣ ба осебдидагони заминларза роҳандозӣ гардида тамоми ниҳодҳои дахлдор ба минтақаҳои зарардида сафарбар шуданд то кӯмаки худро ба аҳолӣ осебдида расонанд. имрӯз сокинони гӯшаву канори ҷумҳурӣ бо дастгирии сокинони зарардида омада кӯмакҳои худро мерасонанд. дар ин қатор имрӯз корвони хайрхоҳонаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бо иқдоми башардӯстона вориди ноҳияи Тоҷикобод гардиданд ки аз ин ваҳдату ҳамдилӣ сокинони гӯшаву канори ҷумҳурӣ шаҳодат медиҳад. имрӯз кӯмаки башардӯстона аз ҷониби вилояти Суғд бар ноҳияи Тоҷикобод кӯмакҳои хӯрока ва дигар лавозимотҳои сохтмонӣ, масъалаҳои сохтмонӣ имрӯз ба ноҳияи Тоҷикобод барои мардуми зарардидаи аз офати табиӣ вориди ноҳия гардиданд. Ман аз номи занону бонувони зарардидаи аз офати табиӣ миннатдоргии хешро ба бародарони вилояти Суғд мерасонам ки имрӯз ана ҳамин кӯмакҳои башардӯстонаро дареғ надошта барои ҳамдилию рӯҳбаланд гардонидани мардуми ноҳияи Тоҷикобод имрӯз кӯмак расонинданд. имрӯз мо шоҳиди он гаштем ки аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд як корвони кӯмакҳои башардӯстона ба ноҳияи Тоҷикобод ворид шид. мо ҳам миннатдории худро ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва хосатан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ки дар ин рӯзҳои вазнинӣ моро танҳо нагузоштанд ва мардуми зарардидаро дастгирӣ карданд. маврид ба зикр аст ки то ба имрӯз аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аҳолии зарардидаи ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод маводи хӯрокворӣ кӯмак расонида дар мавзеъҳои бехавф барои онҳо хайма ва дигар шароитҳои зист муҳайё карда шудааст. иҷрои рафъи оқибатҳои табиӣ дар ноҳияи Рашту Тоҷикобод ва расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба аҳолӣ осебдида таҳти назорати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта бо ҷудо намудани қитъаи замин сохтани манзилҳои истиқоматӣ оғоз мегарданд. Қудратло Раҳматлоев, Садло Арслонов, Ахбор.